салом алейкум бародаро. Як суруд барои Қобилҷон Додарҷонмон мехонем. Суханомона до охир мегем. Саломат бошед. чун пираҳани Юсуф кӯртад кӯри худ, эдо дари ҷон кушта шуди дар шари мардум, эдо дари ҷон кушта шуди дар шари мардум. фарёд зади касе ба дод нараси, шаҳиди алло гашти Қобилҷони радо. фарёд зади касе ба дод нараси, шаҳиди алло гашти Қобилҷони радо. ин моҳабуби дар осмон ҳайрон шуд, ҳар муҳоҷире барои ту гирён шуд. ин моҳабуби дар осмон ҳайрон шуд, ҳар муҳоҷире барои ту гирён шуд. дар хонаи ҳар тоҷики мо мотам шуд, болои сарат абри сиёборон шуд. дар хонаи ҳар тоҷики мо мотам шуд, болои сарат абри худоборон шуд. болои сарат абри худоборон шуд. болои сарат абри худоборон шуд. салом алейкум як борга бародаро. ҳамин суруда ба хотири додараки азизмон алло раҳмат мағфират кунад Қобилҷонда хондем. дар ҳаққи ҳама каса дар комментария суханои хуб дуо мекунем, алло ҷош ҷаннат шава. ман Ҷамшеди Раҳмон ҳастам. ягон хизмат шид барои шумо дар комментария бинависонед. иншоалло мо тайёрем дар хизмат. зинда бошед, дастгириро фаромӯш накунед.